салому алайкум ҳамватанони азиз, падарону модарону бародарони хоҳарони гиромии қадр. Бо шумо ҳастам, Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри Шумо. дӯстони азиз, як бародар чанд қад шуд ҳамин ба мо мақсад менависанд, хато накунам 6 моҳ шуд. як вақт гуфтанд ёрдамам кунед, карта надоштам дӯстои азиз. баъд ҳозир карта ёфтанд. номи ваудам Фирӯз аст, дар одноклассник, мақсад мумкин бисёриҳо донанд. бародари азиз, ман одноклассникашона мемонам. ин одам дар шаҳри Қазоқистон чӣ қадр ки худаш қайд мекунад, бегуноҳ ба зиндон кашидагӣ, ҳабси мақсад турма ба бародари азиз тӯҳмат кардагӣ, чӣ қадр ки худаш қайд мекунад. бародар, худо аз тӯҳмати ногаҳон ҳама бародарои нигаҳбон бошад. худо ҳама бародарои мақсад зиндонӣ озод шаванд. худо кунад ки ягон кас аз тӯҳмати ногаҳонӣ гирифтор нашавад. худо аз тӯҳмат нигаҳ дорад. ин рӯз аз сари ҳар яки мо омаданаш мумкин. бародари азиз, барои вай аз худо илтиҷо мекунем ки аз тӯҳмати ногаҳонӣ худаш нигаҳ дорад. бародари азиз, хело ғамгин ҳастам, барои ки ин бародар чанд қад шуд кӯмак мепурсад, чӣ қадр ки худаш қайд мекунад. 23 000 рубле лозим аст. ними пулро ҷамъоварӣ кардааст бародари азиз, сокини мақсад тоҷикистон, зодаи шаҳри Душанбе, оиладор. бародари азиз, вазъияташ безеб биёед, бетараф набошем. ҳамин одама мақсад номероша мемонам, одноклассникаша мемонам. дар омада суҳбат кунед бародари азиз. илтимос бетараф набошед, ҳамин бародара дастгирӣ кунед, барои ки чанд қад шуд ба мо кӯмак мепурсад. бародари азиз, гапро зиёд намекунем. бародари илтимос, ҳамин бародар, агар бародари Қазоқистон маро тамошо мекунед, илтимос ҳамин бародара чораша бинед. агар аз дастатон ягон чӣ биёяд, ёрдам кунед бародари азиз. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи мо дуогӯи ватан модар бошед. ҳамеша дастгири якдигар бошем. иншоалло обод мешед. боқӣ дар амони Аллоҳ. ассалому алайкум. салом дӯстони азизам, сухан дар бораи ҳамин бародар меравад. илтимос бетараф набошед. ва раҳматуллоҳи баракату. ака додарои ахли ислом, номи ман Фирӯз, ман аз ҷумҳурии Қазоқистон аз зиндон ба шумо муроҷиат дорам. пеши ҳамин видео ман муроҷиат карда будам як бори дигар. бародари ахли ислом, ба ман кӯмаки шумо даркор аст. 23 000 бояд ирсӣ ҷамъ кунам, мара хона роҳӣ кунанд ё аз зиндон. ҳамин сума нимиша ман ҷамъ кардагим, нимиш нарасидист аст. ман илтиҷо мекунам, зоратон мекунам, ман дастгирӣ кунед, 100 рубли кӯмак кунед, илтиҷо мекунам. ба худо қасам бародара, ман дар ҳаминҷа ба тӯҳмат шудам. ба номи Аллоҳ меҳрибон шоҳид аст ки коре ки накардам, ҷинояте ки накардам, тӯҳматам кардам, пастаед кардам. айру дигар инсоно, ба худо қасам, ина шиштам 2 сол шид бародаро. 2 сол шид ман ҳаракати дорам ки ватан биравам. ба худо тамоми ҷой навистам, тамоми ҷой муроҷиат кардам. як пачка коғаз дорам, ба номи худо дар ҳаматон ман нишон метавонам дар кор бошад. мисол ягонтатон нафреб мекунам, ягонтатон дурӯғтон мегӯям. ба номи Аллоҳ ман дар ҳамин зиндонам. ба худо дар одноклассникам нависед, ман сёмка мекунам, нишон метавонам дар чӣ аҳволам, дар кӣ ҷоям. ба номи худо бародари азиз, ҳам 23 000 нимиша 3-4 бародару як хоҳаракам ёрдам кард, ҷамъ кардам, нимиш мондагӣ. илтиҷо мекунам, назоратон мекунам, кӯмак кунед, ҳамин сума ҷамъ кунам, те сар хона бирам, пеши наздикон, пеши фарзандакон бирам, пеши модаракам бирам. ба худо қасам, то ман ҳамин сума наспорам, ягон ҷой рафта наметавонам. ман як маҷбур шудаистам ки ман ба шумо муроҷиат дорам. ба номи худо бародаро, агар мара ҳаминҷа ҳамин кор бигирам, ман ба худо қасам меҳнат мекунам, кор мекунам, ҳамин сума метавонам, лекин кор намегирам. ба номи худо, ман чанд қашид ҳаминро зора кардам, чанд қашид навистам, пурсидам, ягонташ кор намегирам. мара иналтара низ гуфта кор намегиранд.
ба худо илтиҷо мекунам кӯмак кунед. нахуд бародарои аҳли ислом набошанд ки барои 100-200 рубл рӯи хотири Аллоҳ, рӯи хотири ду фарзандам, рӯи хотири модарам барои савоб кӯмак карда натонанд. нахуд як бародари мусулмон дорам ҳамҷа, ҳамкишвари шумо ҳамҷа ба тухмат шудам, дастгирӣ накунед. нахуд як барои якдигар бемеҳр бемуҳаббат шуда бошем. илтиҷо мекунам кӯмакам кунед. ман боварӣ дорам ки ҳастанд хеле бародарои аҳли ислом ба ҳамин муҳаббат ки дастгирӣ мекунанд. иншоаллоҳ бародаро ба ҳаққи ҳаматон дуо мекунам. иншоаллоҳ дар намозакон як борига зоратон мекунам, илтиҷо мекунам тона кӯмак расонед, дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ савоб мегиред насиб. ман ранги шумо як ғарибам, ба худо ҳамҷа барои дӯстам сум омадам, барои яти канон дар сум кор кунам, фарзандома бихӯронам. гуфта ха дар насибам буда, Аллоҳ меҳрибон дар насиб нависта будааст. иншоаллоҳ ман тамоми ҳараката кардам, тамоми сабаба кардам ки иншоаллоҳ ҳамҷа биром хона ватан бирам. илтиҷо мекунам тона кӯмаки худтон расонед, дастгирӣ кунед. ба худо ман намедонам дигар чӣ хел кунам. ман мисол кадомтон дар кораи ман бо як бор мегӯям сиёмка мекунам, нишон метавонам тона дар ҷои ман. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро. дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбонтон бошад. худтонро эҳтиёт кунед. иншоаллоҳ ба ҳаққи ҳаматон дуо мекунам. кӯмаки шуморо, дастгирии шуморо интизор мешавам бародар азиз. ба одноклассникам нависед. иншоаллоҳ ҷавобтон метавонам.